пешаи халқи Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи устод Рӯдакӣ Амирбек Мусоев медиҳем ва аз ишон хоҳиш мекунем ки мо шуморо дар ин маҳфил бо суҳбатҳои хуш ва чанд наводишҳое ки дар натиҷаи ҳамкориҳо бо Ҷамшед Исмоилов рӯи кор омаданд суҳбат кунам. Навое ки шунидед аввалин оҳанги банда бар шеъри дӯсти азизи ман Камол Насрулло ки помир буд, як шукӯҳу шоҳмати хеле зиёд пайдо намуда буд дар ҳамон давраи солҳои охири 80 сабт намуда будем. ҳамкории банда бо Ҷамшед Исмоил ҳамин буд ки беҳтарин таронаҳо дуои модар ба шеъри Меҳринисо, суруди рақс, ҷоно, шеър аз Низом Қосим, баъдан азми сафар аз устод Давлат Сафар, Наврӯзи Аҷам ва дигар таронаҳое буд ки мо сабт намудем ва дар хазинаи тиллоии радиои тоҷик низ маҳфуз мебошад. ман гуфтаниям ки бар эҷодиёт ба ҳар як ҳунарманд муяссар намешавад ки чунин ашъори сабти сурудҳои хеле ҷолибро сабт намояд ва дар як муддати кӯтоҳ, як гӯем ки умри кӯтоҳ ҳам аз ин хотир ки тавонист сурудҳои хеле зиёдаро сабт намояд. Ҷамшед пеш аз ҳама эҷодкор буд, ҷустуҷӯ мекард. бо тамоми шоирони муосири имрӯза устод Камол Насрулло, Муҳаммад Ғоиб, Низом Қосим ва Давлат Сафар ва даҳо нафарҳои дигар ҳамкорӣ мекарданд ва шеърро аввал интихоб мекарданд ва ки мо шабу рӯз якҷоя кор мекардем. аз соли 1986 он вақтҳо дар Кумитаи радио телевизион ягона ансамбли умумии шашмақонхонон буд ки ҳоло номи Фазлиддин Шоҳобовро надошт. он давраҳо ва дар даврони истиқлолият низ пайдо намуд. дар он ҷо тамоми ҳунармандо аз тамоми манотиқи Тоҷикистон яъне кору фаъолият мекарданд ва Ҷамшед Исмоилов дар байни ҳамаи ино ҳам ҷавон буданд ва ҳам бисёр ҷустуҷӯ мекард, сабтҳои хеле зиёд менамуд ва дар охир ин худе ки дар зиндагӣ ҳис карда мешуд, анамин истиқлоли ватане ки дар ин филмнома пешкаш намудем, як лаҳзашон дидем, аз худашон як китоби бузурга яъне дар шакли адвор боқӣ монданд ва дар ин китоб беҳтарин таронаҳо, алахусус таронаҳои ватан, меҳан дар ин ҷо сабт гардидааст ва як муаллифии хубам низ ҳамин китобро низ карданд ва ин чиз боқӣ монд ки имрӯзо бо ибтикори иттифоқи камбаздорони Тоҷикистон ҳамин маҷмӯаи истиқлоли ватан ба тамоми манотиқи Тоҷикистон тӯҳфа карда шуд. ба ҳар як муассиса, ба ҳар як қасри фарҳанг ҳамин китоб низ дастрас гардид. мо мегӯем ки суруди Ҷамшед зинда аст, ёдашон гиромӣ буд.